Бо пешниҳоди тозатарин хабару навгониҳо барномаи иттилоотии «Пайғом» манзуратон аст. Дар студия бо шумо Мартаба Раҳмонова ва Исмоилҷон Холов. Салом. Дар шаҳри Панҷакент Иди Сада бо чорабиниҳои рангоранг ҳамчун башорат аз Наврӯз таҷлил гардид. Бо ибтикори мақомоти иҷроию ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар боғе ба номи устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ ҷашни Сада бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил гардид. Макони чорабиниро маҳсули дастранҷи деҳқонону ҳунармандони шаҳр зебу зинат мебахшид. Дар таҷлили ҷашни Сада, ки он яке аз ҷашнҳои мардумии ориёитабор ба шумор меравад, сокинони шаҳр ҷамъ омада, бо шукргузорӣ аз ҷомеаи обод ва сарзамини биҳиштосо мерақсиданду меболиданд. Дар чорабинии мазкур кишоварзону деҳқонони шаҳри Панҷакент бо ба намоиш гузоштани маҳсули дастранҷи хеш чорабиниро шукӯҳу азамати хоса бахшиданд. Бояд ёдрас шуд, ки чун анъанаи ҷашни Сада аз ҷониби кишоварзон дастархони ҷашнӣ ороста шуда, дар он тибқи оини аҷдодӣ бештар донагиҳо ва анвои хӯрокҳои мухталиф пешниҳоди меҳмонон гардонида шуд. Бонувони тоҷик вобаста ба расму оини минтақаи хеш хони идона ороста, дар он хӯрокҳои миллӣ гузоштанд. Раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода худ иштирок дошта, аз намоиши дастовардҳои ҳунармандон ва кишоварзони шаҳру деҳоти Панҷакент дидан намуд ва баҳои баланд дод. Дар сухани табрикӣ ба муносибати ҷашни Сада раиси шаҳр ҳамдиёронро бо ин иди аҷдодӣ шодбош гуфта, эҳёи ин ид ва ҷашнҳои Наврӯзу Меҳргонро самараи сиёсати фарҳангдӯстдоронаи Пешвои миллат, арҷгузорӣ ба мероси гузаштагон унвон кард. Зикр намуд, ки кишоварзони шаҳр соли гузаштаро бо афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ҷамъбаст намуда, ҳоло ба кишту кори баҳорӣ бо тайёр намудани захираи тухмӣ, нуриҳои маъданӣ, ниҳолҳои навъҳои гуногуни мева ва рустаниҳои ороишӣ омодагӣ мегиранд. Сипас дар фазои идона ба як гурӯҳ кишоварзон, сарварони хоҷагиҳои деҳқонӣ барои дастовардҳои арзанда дар истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроияю ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тақдим гардида, барномаи фарҳангӣ омоданамудаи бахши фарҳанги шаҳри Панҷакент ба ин ҷашну шукӯҳи дигар зам намуд. Гузориши Мартаба Раҳмон ва Хайём Ҷураев, Нигмуҳаммад Мирҷонов. Дар маҷлиси ҳафтавори назоратии назди раиси шаҳри Панҷакент масъалаҳои ташкилӣ, иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҷлиси васеи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ гардида, дар назди масъулин вазифаҳои мушаххас гузошта шуд. Маҷлиси ҳафтавори назоратии назди раиси шаҳри Панҷакент баргузор гардида, дар он масъалаҳои муҳими шаҳру шаҳрдорӣ мавриди муҳокима ва баррасӣ қарор гирифт. Дар оғози ҷаласа раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ дастуру супоришҳоеро, ки аз ҷониби Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҷлиси васеи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба раисони шаҳру ноҳияҳо дода шуд, барои иҷроиш масъулонро вазифадор намуд. Дар идома масъалаи кадрҳо баррасӣ гардида, Додо Бобоев, директори муассисаи давлатии Кохи фарҳанг, ва Исроилзода Назира, мутахассиси пешбари муассисаи давлатии мактаби эҳё ва рушди атласу адрасбофии дастӣ ва дигар ҳунарҳои халқӣ таъин гардиданд. Раисони ҷамоатҳои деҳот вазифадор карда шуданд, ки ҷиҳати ба роҳ мондани истеҳсоли пиёз, картошкаи барвақтӣ, ташкил кардани боғҳо ва ҳавасманд намудани деҳқонон чораҳои зарурӣ андешанд. Ба роҳбарияти шӯъбаи маориф супориш дода шуд, ки муассисаҳои таълимиро бо китобҳои дарсӣ таъмин намояд, ба озмунҳои ҷумҳуриявӣ ҷалб ва омода сохтани хонандагон шароит фароҳам карда шавад. Раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бо мақсади рушди соҳаи варзиш, баргузории мусобиқаҳои варзишӣ ва доир намудани чорабиниҳо бо ҷалби ҷавонону наврасон ба масъулони бахши кор бо ҷавонон ва варзиш супоришҳо дод. Роҳбарияти муассисаи давлатии хоҷагии ҷангал ва бахши ҳифзи муҳити зист вазифадор шуданд, то аксияҳои тозагӣ гузаронида, Ҷиҳати кабудизоркунии ду тарафи роҳ чораҳои зарурӣ андешанд. Дар идомаи ҷаласа раиси шаҳр оид ба ташкили ҳашарҳои ниҳолшинонӣ, истифодаи мақсаднок ва сарфакоронаи нерӯи барқ, омодагӣ ба ҷашни Наврӯз, дурустии маълумотҳои оморӣ, ҳавасманд намудани соҳибкороне, ки дар ободии шаҳру деҳот саҳм мегузоранд, ба масъулон дастуру супоришҳои мушаххас дод. Маҷлиси ҳафтавори назоратиро раиси шаҳри Панҷакент ҷамъбаст намуда, аз масъулони тамоми соҳаҳо даъват ба амал овард, вазифа ва супоришҳоро бо дарки баланди масъулият иҷро намоянд. Гузориши Сабрина Акрамова ва Хайём Ҷӯраев. Бо мақсади иҷрои амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи баргузор намудани нишастҳои матбуотӣ раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо намояндагони васоити ахбори омма вобаста ба ҷамъбасти соли 2022 ва нақшаву барномаҳо барои соли 2023 нишасти матбуотӣ доир намуд. Дар нишасти матбуотӣ раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода, ки бо намояндагони воситаҳои ахбори омма баргузор гардид, нахуст ба намояндагони воситаҳои ахбори омма маводи иттилоотӣ дар бораи ҷамъбасти натиҷаҳои рушди иқтисодӣ ва иҷтимоии шаҳри Панҷакент дар соли 2022 дастрас гардид. Дар оғози нишасти матбуотӣ раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода пиромуни ҷамъбасти натиҷаҳои рушди иқтисодӣ ва иҷтимоии шаҳри Панҷакент дар соли 2022 ва нақшаю вазифаҳо дар соли 2023 дар партави дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва вазифагузориҳои раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода андешаву мулоҳизоти хешро баён намуда, соли 2022-ро як соли рушд ва корҳои ободониву созандагӣ дар шаҳри бостонии Панҷакент арзёбӣ кард. Дар нишасти матбуотӣ намояндагони воситаҳои ахбори омма пиромуни масъалаҳои гуногун, аз ҷумла ворид намудани маблағҳо барои рушди соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ, бунёди иншооти нав ва ҳамзамон ба эътидол овардани баъзе масъалаҳое, ки ба танзими анъана ва расму маросим алоқаманд аст, нархҳои хизматрасонӣ аз тарафи корхонаҳои хизматрасон, ҷобаҷогузории кадрҳо, вазъият барои беҳтар намудани коргарони кироя дар корхонаи муштараки Зарафшон ва дигар масъалаҳоро матраҳ сохтанд. Раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода иттилоъ дод, ки воқеан дар соли 2022 барои рушди соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ ҳам аз буҷети давлат ва аз ҳисоби шарикони рушд ва соҳибкорон маблағҳои зиёде ворид гардида, дар соли 2023 чандин лоиҳаҳо дар ин замина амалӣ мешавад, аз ҷумла барои бунёди роҳи оҳан байни шаҳрҳои Самарқанду Панҷакент, таъмиру навсозии фурудгоҳи шаҳри Панҷакент, таъмиру ободонӣ ва асфалтпӯш намудани роҳҳо аз шаҳраки Суғдиён то мавзеи Ҳафтгул ва ҷамоатҳои Моғиён ва Фароб ва дигар корҳои ободонӣ ба мақомоти дахлдор мактубҳои расмӣ пешниҳод гардида, ҳамзамон дар самти татбиқи лоиҳаи генералии шаҳри Панҷакент корҳои зиёде амалӣ мешаванд. Раиси шаҳр дар алоқамандӣ ба татбиқи лоиҳаи генералии шаҳри Панҷакент изҳор дошт, ки воқеан бо васеъ шудани шаҳри бостонии Панҷакент чандин деҳаҳои атрофи он ба ҳудуди шаҳр ворид карда мешаванд. Дар нишасти матбуотӣ раиси шаҳр ба хабарнигорон иттилоъ дод, ки мо тасмим гирифтем, ки дар шаҳри бостонии Панҷакент як муҷассамаи барқади устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакиро бунёд созем, ки воқеан ифтихори на танҳо мардуми Панҷакент ва Тоҷикистон ва кулли мардумони форсизабони ҷаҳон мебошанд. Ҳамзамон раиси шаҳр изҳор дошт, ки масъалаи таъмиру ободонии фурудгоҳи шаҳри Панҷакент ба нақша гирифта шудааст, зеро дар доираи ҳамкориҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз кишварҳои хориҷӣ харидории ҳавопаймоҳои хурди мусофиркашонӣ оғоз шудааст ва дар оянда мо метавонем байни шаҳрҳои калони Ҷумҳурии Тоҷикистон бо Панҷакент парвози ҳавопаймоҳои хурдро бо нархҳои нисбатан арзон ташкил намоем. Дар нишасти матбуотӣ раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба роҳбарони ташкилоту корхонаҳои хизматрасон дастур дод, ки бояд нархномаҳои хидматрасонӣ ба таври шаффоф дар рӯзнома «Садо ва симои шаҳри Панҷакент» ба интишор расонида шавад. Ҳамзамон дар нишасти матбуотӣ таъкид гардид, ки воқеан зимистони имсола барои ҳамаи роҳбарон як сабақи калоне шуд ва бояд минбаъд ҷиҳати омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2023-2024 тадбирҳои иловагӣ андешида шавад. Вобаста ба таъмини ҳуқуқҳои коргарон дар корхонаи муштараки «Зарафшон» раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода иттилоъ дод, ки мо аллакай бо Вазорати саноат ва технологияҳои нави Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин бора як гуфтугӯй анҷом додем ва ин масъала рӯзҳои наздик ҳалли худро меёбад. Ҳамзамон раиси шаҳр таъкид намуд, ки дар соли 2023 боз як корхонаи саноатӣ, корхонаи коркарди мис дар корхонаи муштараки «Зарафшон» ба истифода дода хоҳад шуд, ки ин дар татбиқи солҳои рушди саноат, ки барои солҳои 2022-2026 пешбинӣ шудааст, гоми устуворе хоҳад шуд. Дар нишасти матбуотӣ ба саволу дархостҳои хабарнигорон муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Муҳаммадсодиқ Сафарзода, сармутахассиси шӯъбаи маориф Соҳибов Нақиб, мудири бахши дин, танзими анъана ва ҷашну маросим Муҳиддинов Зоир, намояндаи бахши меъморӣ ва шаҳрсозӣ Ҷумаев Раҳматулло ва дигарон низ ҷавобҳои мушаххас доданд. Дар нишасти матбуотӣ намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, сардори Агентии назорат дар соҳаи маориф ва илми назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Салимзода Ҷаҳонгир андешаву мулоҳизоти хешро иброз намуд. Дар хотимаи нишасти матбуотӣ раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бори дигар изҳор намуд, ки воқеан мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар симои кормандони воситаҳои ахбори омма шарикони боэътимоди худро мебинад ва мо умед мекунем, ки намояндагони воситаҳои ахбори омма дар соли 2023 барои тарғибу ташвиқи дастуру супоришҳои Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вазифагузориҳои раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода вусъати корҳои ободониву созандагӣ, сабзу хуррамгардонӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми арзандаи касбии хешро мегузоранд. Раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо фаъолияти бозори марказии шаҳр шинос гардида, роҳбарияти ҷамъияти матлуботи шаҳр, сохторҳои назоратӣ ва дигар масъулинро барои таъмини бозор бо молу маҳсулоти арзон, риояи қоидаҳои санитарӣ, амнияти озуқаворӣ, пешгирӣ аз баландшавии нархҳо вазифадор намуд. Бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вазифагузориҳои раиси вилояти Суғд ҷиҳати таъмини аҳолӣ бо молу маҳсулоти хушсифат, риояи талаботи қоидаҳои савдо ва хизматрасонӣ, раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ аз бозори марказии шаҳр дида намуд. Раиси шаҳр бо фаъолияти тоҷирону соҳибкорони бозор, ҳолати растаҳои он, нархи маҳсулот шинос гардида, ба роҳбарияти ҷамъияти матлуботи шаҳр ва фурӯшандагони бозор дастур дод, ки бояд сатҳу сифати хизматрасонӣ ба аҳолӣ, меҳмонон ва махсусан сайёҳони хориҷӣ баланд бардошта шавад. Дар бозор либоси ягонаи корӣ ҷорӣ намуда, ҳолати санитарӣ, беҳдошти риояи талаботи қонунҳои амалкунанда пурра риоя шавад. Дар ҷараёни шиносоӣ раиси шаҳр дар бораи сарчашмаи воридоти маҳсулот аз тоҷирон пурсон гардид ва изҳор дошт, ки агар мо дар шаҳру деҳоти Панҷакент истеҳсоли кишоварзиро вусъат бахшем, коргоҳҳои хурди саноатиро зиёд намоем, он гоҳ бозорҳои шаҳр бо маҳсулоти хушсифати маҳаллӣ таъмин мегарданд ва дар натиҷа нархҳо нисбат ба маҳсулоти воридотӣ арзонтар хоҳад шуд. Ҳамзамон раиси шаҳри Панҷакент аз роҳбарияти бозор ва дигар масъулин даъват намуд, ки бояд ба одоби муошират бо харидорон, роҳ надодан ба савдои кӯчагӣ, тозаву озода нигоҳ доштани раставу дӯконҳо, пештахтаҳо ва дигар масъалаҳои ба тартиботи дохили бозор алоқаманд чораҳои зарурӣ андешанд. Ҷиҳати беҳтар намудани фаъолияти бозори марказӣ, роҳбарони Маркази ташхиси минтақавии Агентии Тоҷикстандарт, Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ, Идораи амнияти озуқаворӣ ва роҳбарияти ҷамъияти матлуботи шаҳр вазифадор шуданд. Таъкид гардид, ки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент барои васеъ намудани бозор тадбирҳои зарурӣ меандешад. Гузориши Сабрина Акрамова ва Некмуҳаммад Мирҷонов. Яке аз омилҳои фаровонҳосилӣ ба фаъолияти пойгоҳҳои обкашӣ, таъмиру тоза намудани каналҳо вобастагии калон дорад. Раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо рафти корҳои таъмирӣ ва омодагии пойгоҳи Нилуфар ба мавсими нав шинос гардид. Гузориши навбатӣ мавзӯъро идома медиҳад. Беҳдошти ҳолати мелиоративии заминҳо, таъмиру таҷдиди иншооти обрасон чун заминаи боэътимоди афзун намудани маҳсулоти кишоварзӣ ва таъмини амнияти озуқавории кишвар аз масъалаҳои муҳиме аст, ки пайваста мавриди таваҷҷӯҳи Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода қарор доранд. Дар ин росто раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ аз рафти омода намудани пойгоҳи обкашии Нилуфар ба мавсим, ки 600 гектар заминҳои хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоатҳои деҳоти Саразм ва Чинор ба тавассути он обёрӣ мешаванд, шинос шуд. Иттилоъ дода шуд, ки аз се таҷҳизоти обкашии пойгоҳ ду ададаш ба кор омода буда, ҳоло таъмири як ададаш идома дорад. Раиси шаҳри Панҷакент ба роҳбарияти Идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ҳавзаи дарёи Зарафшон барои сари вақт омода намудани ин ва дигар пойгоҳҳои обрасонӣ ба масъулони ассотсиатсияҳои истифодабарандагони оби полезии ҷамоатҳои деҳоти Саразм ва Чинор барои сари вақт пардохт намудани маблағи обрасонӣ дастур дод. Ба муносибати сиюмин солгарди таъсисёбии Қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, гурӯҳи таблиғотии вилояти Суғд дар ҳайати намояндагони Шӯрои вилоятии Ҳаракати Ваҳдати Миллӣ ва Эҳёи Тоҷикистон, Комиссариати ҳарбии вилояти Суғд, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент аз қисмҳои мустақар дар шаҳри Панҷакент дида намуда, бо сарбозону афсарон суҳбату мулоқотҳо анҷом доданд. Бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои раиси вилояти Суғд, муовини якуми раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Шӯрои вилоятии Ҳаракати Ваҳдати Миллӣ ва Эҳёи Тоҷикистон Раҷаббой Аҳмадзода, гурӯҳи таблиғотии вилоятӣ дар қисмҳои низомии мустақар дар шаҳри Панҷакент мулоқотҳои судманд анҷом доданд. Ба ин гурӯҳи таблиғотӣ котиби ҳамоҳангсози Шӯрои вилоятии Ҳаракати Ваҳдати Миллӣ ва Эҳёи Тоҷикистон Аъзам Ҳотамӣ, мушовири калони Шӯрои вилоятӣ Мавҷуда Мирпочоева, муовини комиссари ҳарбии вилояти Суғд полковник Ислом Раҳимов ва устодони донишгоҳу донишкадаҳои шаҳри Панҷакент шомил буданд. Нахуст гурӯҳи таблиғотӣ дар қисми низомии 05 170 Вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон мулоқоти худро баргузор намуданд. Котиби ҳамоҳангсозии Шӯрои вилоятии Ҳаракати Ваҳдати Миллӣ ва Эҳёи Тоҷикистон Аъзам Хотамӣ дар мавзӯи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, кафили соҳибистиқлолии ватан сухан гуфта, бори дигар таъкид намуд, ки воқеан бо ҷаҳду талошҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Сарфармондеҳи Олии Қувваҳои Мусаллаҳи кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон ба як нерӯи тавонои ҳифзи марзу буми ватан табдил ёфтанд. Устоди коллеҷи омӯзгории шаҳри Панҷакент Толибҷон Шехимов бори дигар дар бораи нақши ҷавонон дар ҳифзи марзу буми ватан ва ҳаматарафа баланд бардоштани ифтихори миллии наслҳои ҷавон андешаву мулоҳизоти хешро арзёбӣ намуда, изҳор дошт, ки воқеан 30-умин солгарди таъсисёбии Артиши Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои мардуми мо як санаи фархундаи таърихӣ мебошад. Сипас аз тарафи гурӯҳи таблиғотӣ ба ҳайати афсарон ва сарбозони ин қисми низомӣ тӯҳфаҳои раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, ки аз китобҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дигар муаллифон иборат буд, тақдим карда шуд. Мулоқоти навбатии гурӯҳи таблиғотии вилоятӣ дар қисми сарҳадбонӣ 0203 баргузор гардид. Ин ҷо нахуст ҳайати афсарону сарбозон суруди миллии Ҷумҳурии Тоҷикистонро бо як маҳорати баланд иҷро намуданд. Котиби ҳамоҳангсози Шӯрои Ҳаракати Ваҳдати Миллӣ ва Эҳёи Тоҷикистон Аъзам Ҳотамӣ перомуни нақшу мақоми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Сарфармондеҳи Олии Қувваҳои Мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи таъмини сулҳу амнияти кишвар, ташаккулу ба як нерӯи тавоно табдил додани қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон сухан гуфт. Устоди Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Хисрав Азизов таваҷҷӯҳи ҳозиринро пеш аз ҳама ба ифтихор аз ватан, баланд бардоштани ифтихори миллӣ ва ватандории ҷавонон ва ба як нерӯи тавоно табдил ёфтани қувваҳои мусаллаҳи кишвар ҷалб сохт ва ҳамзамон таъкид намуд, ки бояд наслҳои имрӯза аз ин давлати соҳибистиқлол ва ин қувваҳои мусаллаҳ ҳамеша ифтихор намоянд ва муҳофизати марзу буми ватанро ҳамчун қарзи шаҳрвандии сарбаландона ба иҷро бирасонанд. Дар як фазои тантанавӣ ба ҳайати афсарон ва сарҳадбонон тӯҳфаҳои раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, ки аз китобҳои Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дигар нависандагони маъруфи кишвар иборат буд, тақдим гардида, бо танинандоз шудани суруди миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба анҷом бирасид. Тамошобинони азиз, ин буд он ҳама хабару навгониҳое, ки то ин соат ба дасти мо расид ва мо онҳоро манзури шумо намудем. То барномаҳои дигар.